дар кори маҷлис раиси комиссияи интихобот ва райпурсии ҷумҳурии Тоҷикистон Бахтиёр Худоёрзода, раиси шаҳри Турсунзода муҳтарам Сиҷоуддин Саломзода, роҳбарони мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ ва намояндагони касбу кори мухталиф ширкат варзиданд. Паёми пешвои миллат ба Маҷлиси олӣ барои муайян кардани самтҳои асосии рушди соҳаҳои иқтисодиву сиёсӣ, иҷтимоиву фарҳангӣ ва сиёсати дохиливу хориҷии мамлакат ҳамчун қутбнамо мебошад. ин нуктаро раиси комиссияи интихобот ва райпурсии ҷумҳурии Тоҷикистон Бахтиёр Худоёрзода зимни ҷаласа баён дошт. ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо Созмони Милали Муттаҳид, Иттиҳоди Аврупо, Созмони амният ва ҳамкорӣ дар Аврупо ва дигар шарикони рушд моҳи майи соли 2018 дар Душанбе баргузории конференсияи байналмилалии сатҳи баланд дар мавзӯи муборизаи муштарак бо терроризму ифротгароӣ ва тундгароии хушунатомез ва нақша гирифта шудааст. ҳамаи мо шумо медонем ки сиёсати дарҳои кушода аз ҷониби ҷаноби олӣ як маротиба изҳор карда шуд ки меҳвари аслии муносибатҳои мо бо ҷаҳони муосир дуруст ва судовар будани худро нишон дод. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми имсолаи худ қайд карданд ки ҷумҳурии Тоҷикистон бо вуҷуди тағйирёбии вазъи сиёсиву иқтисодӣ ва амнияти ҷаҳон дар роҳи пешрафти бемайлони иқтисодӣ, расидан ба ҳадафҳои стратегӣ ва ба ин васила таъмин намудани зиндагии шоистаи аҳолӣ бо қадамҳои устувор пеш меравад. зимни ҳамоиш раиси шаҳри Турсунзода муҳтарам Сиҷоуддин Саломзода ба минбар баромада доири дастовардҳои ба дастовардаи мардуми шаҳр дар соли 2017 назди ҳозирин суханронӣ намуд. Баъри баланд бардоштани маърифати ҳуқуқӣ ва сиёсии сокинону ҷавонон мақомоти иҷроия дар ҳамкорӣ бо ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, вакилони маҷлиси намояндагон, кормандони мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ вобаста ба шарҳи паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон тарғиби дастовардҳои даврони истиқлолият, ҳисси худшиносиву худогоҳӣ беш аз 400 воқеаи суҳбатҳо гузаронида шуд. шумо медонед ки муҳтарам ҳозирин соли 2017 якчанд гурӯҳҳои корӣ сар карда аз моҳи январ барои фаҳмондани мардум омада буданд. бояд қайд намуд ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни паёми навбатии хеш ба Маҷлиси олии мамлакат соли 2018-ро соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон доштанд. Сайёҳӣ ва ҳунармандӣ ду самти афзали сарватҳои миллӣ ҳастанд ки бо ҳам алоқамандии зишт доранд. Сайёҳон ба таваҷҷӯҳ ба ҳунарҳои миллӣ ба кишвар рӯ меоранд ва тавассути онҳо чунин ҳунарҳо ба ҷаҳониён муаррифӣ мегарданд. ҳоло ин ду ҷода дар тамоми давлатҳо дар якҷоягӣ аҳамияти зиёди иқтисодию иҷтимоӣ касб менамоянд. ҷаласаи мазкур дар фазои озоду ошкоро ба поён расид.